Агар регистрация фальшивӣ биромад, чӣ кор кардан дар кор? афсӯс, вақтҳои охир 70-80% муҳоҷирони тоҷик бинобар сабаби надоштани регистратсия ё регистратсияи фальшивӣ аз ҳудуди Федератсияи Россия видворение шуда истодаанд. Бисёри регистратсияҳо фальшивӣ, яъне қалбакӣ биромада истодаанду бисёришо вақте ки регистратсия мекунанд муҳоҷира сари вақт хабар надода баъд аз 10-15-20 рӯз аз регистратсия мебуроранд. суҳбати имрӯзаи мо ана дар ҳамин мавзӯъ шуда мегзарад. дар дасти шумо регистратсияи фальшивӣ бошаду шумо аз ин хабар дошта бошед, пас проблемаҳои шумо зиёд шуданаш мумкин. вақтҳои охир қонунгузории Федератсияи Россия нисбати ҳамон афродо, ҳамон шахсоне ки бо регистратсия бо ҳуҷҷатҳои қалбакӣ дар Федератсияи Россия буду бош мекунанд, муносибати хеле қавӣ ва хеле сахтгирона карда истодааст. яъне агар пештар кормандони политсия ҳамон нафароне ки бо регистратсияи фальшивӣ дастгир мекарданд ва я ҳамчун умуман регистратсия надоштагӣ нафар протокол оформид мекарданду штраф мекарданд, дар аксарият ҳолатҳо сар медоданд. лекин ҳоло ин хел муносибат намекунанд. вақте ки дарёфт кунанд ки регистратсия фальшивӣ ҳаст, ҳатман ва ҳатман ин регистратсия аз шумо изъятия мекунанд, баъдан протокол тартиб дода парвандаи ҷиноятӣ боз мекунанд, яъне уголовное дело мекушонанд, возбуждат мекунанд. дар ин маврид ин нафаре ки дастгир кардагианд бо ҳуҷҷатҳои қалбакӣ метавонанд бо моддаҳои 322 ва 327 уголовный кодекс, кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия, делаи ҷиноятӣ кушода ӯро суд кунанд. ба ин ҷиноятҳо на танҳо доштани регистратсияи қалбакӣ, балки доштани мигратсионной карточкаи қалбакӣ, патенти қалбакӣ, водительский, яъне шаҳодатномаи ронандагии қалбакӣ, дафтарчаи тиббии қалбакӣ, снилси қалбакӣ ва дигар ҳуҷҷатҳо низ дохил мешаванд. баъд аз суд ин нафар доғи судӣ пайдо мекунад, яъне судӣ мисдор мешавад. дар видеоҳои гузашта ман дар бораи оқибатҳои доштани судимис ва доғи судӣ дар Федератсияи Россияро ба шумо гуфта будам ва метавонед ки аз он видео истифода бурда ин маълумотро дастрас намоед. ва агар фарз кардем регистратсиятон ҳалол ҳаст дар нохунак ва дар база даних буд, лекин баъд аз гузашти вақти начандон 10-15-20 рӯз пас регистратсияро аз база даних гирифтанд ва шумо хабар надоред ва ба полис шуморо дастгир кардааст. дар ин маврид политсия ба шумо протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб медиҳад ва ба суд мебарад. суд дар навбати ҷарима гузоштан метавонад ки боз шуморо видворение кунад. агар шумо худи ҳозир дар дастатон ҳуҷҷати қалбакӣ доред, регистратсияи қалбакӣ доред, мигратсиони карточкаи қалбакӣ доред ё ки шаҳодатномаи ронандагии қалбакӣ доред, беҳтар аз он ки умуман ҳуҷҷат надошта бошед, яъне ин ҳуҷҷатҳоро несту нобуд кунед ки нисбати шумо парвандаи ҷиноятӣ татбиқ накунанд ва ҷазои ҷиноӣ татбиқ накунанд. ягона роҳи бехавотир ва бехавфу хатар дар Федератсияи Россия буду бош кардан ин дар ҳамон квартирае ки шумо зиндагонӣ мекунед дар ҳамон ҷо регистратсия кунед, яъне дар ҳамон ҳавлӣ, дар ҳамон хона, дар ҳамон квартира ки зисту зиндагонӣ мекунед бояд дар ҳамон ҷо регистратсия кунед. соҳиби хонаро илтимос кунед, масалан гӯед ки ман дар кӯча гашту гузор мекунам, инспектор он ҳастам, участковиҳо ҳастанд, дар метро масалан, ҳар замоне ки дастгир ки кардан шумо вақте ки ҳуҷҷати дуруст дошта бошед ба шумо ягон хел мушкилиҳо ва проблемаҳо дучор намешавед. ва он нафароне ки барои 500 рубл 1000 рубл аз болои ҳамон ҳаққи хизмати дигарон монда ба шаҳрвандои худомон регистратсияҳои фальшивӣ мекунанд, гуфтанӣ ҳастам ки ин корро накунанд ки ҳамон нафаре ки бо ин кирдор дастгир шудааст метавонад ки агар шумораи рақамҳои телефони шуморо бидиҳад шуморо ҳамчун соучастник, ҳамчун ташкилкунандаи ҳамин ҳуҷҷатҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ бикашанд. бинандагони азиз, ин буд маълумоти мухтасар доир ба регистратсия.
саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.